Реал Мадрид қаҳрамони Испания шуд ва бори дигар дар финали Лигаи Чемпионҳо қарор гирифт. Ҷолибаш медонед дар чи аст? Ин даста боз ҳам қавитар мегардад, чун Энрик ва Мбапперо ба ҳайаташон шомил карда истодаанд. Ин тақвиятҳо албатта ки рақибони испанӣ ва дигари Реал Мадридро ба тарс меорад. Ҳозир ҳам даста ситораҳоро дуруст, вале ҳайати онҳо мавсими 2024-2025 чихел таҳрезӣ мешуда бошад, ба хусус дар ҳоле ки се вингери чап доранду ягон вингери рост дидан намешавад. Моро пайгир бошед, аз ҳамааш огаҳӣ пайдо мекунед. чихеле ки медонед, мо дар канали худ на танҳо футбол, балки ҳаёти берун аз майдонии футболбозони дӯстдошамонро низ баррасӣ мекунем. Ин албатта қисмати ҷолиб аст, зеро ҳаёти футболбозон аз мо ба куллӣ фарқ мекунад, вале ёфтани роҳи дуруст ва осони фаъолият барои ҳамагон муҳим аст. Масалан, барои ин дебютёвая картаи Тинков Блек ба шумо кӯмак метавонад расонад, чунки бо истифода аз он метавон то 100 000 рубл ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар кишварҳо бекамисия маблағ ирсол намуд. Ин корт ба онҳое ки дар Русия кору фаъолият мекунанд кӯмаки калон мерасонад. Пулро тавассути рақами телефон дар барномаи бонк интиқол додан мумкин аст. Дар барнома шумо фавран хоҳед фаҳмид ки гиранда чӣ қадар маблағро бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ мегирад. Гиранда метавонад фавран пулро истифода барад ва ба ӯ лозим нест ки ба бонк раваду дар навбат истад. Барои ин ба шумо лозим нест ки шаҳрвандии Русия ё сабти ном дошта бошед. Танҳо дархост гузоред ва корт ба шумо ба ҳар ҷои дар Русия мувофиқ ройгон расонида мешавад. Илова бар ин шумо метавонед аз бонк бо забони дилхоҳатон истифода баред. Барномаи бонк, банкоматҳо ва хидмати пуштибонии Тинков бо забонҳои тоҷикӣ ва ӯзбекӣ кор мекунанд. Ин барнома инчунин хидмати кӯмакро барои хориҷиён пешниҳод мекунад. Шумо метавонед тавассути чат доир ба ҷустуҷӯи кор ва ҳуҷҷатгузорӣ машварат кунед. Ба пайванди дар тавсиф буда гузаред, корти дебютии Тинков Блекро дархост кунед ва аз тамоми бартариҳои он истифода баред. Интиқоли ройгон аз Русия бо Тинков Блек. Дар ҳимояи дарвоза албатта ки Тибо Куртуа мешавад. Албатта дар набудани Куртуа Андрей Лунин бозии устуворе нишон дода буд, аммо Куртуа нафаре аст ки даста лозимаш медораду беҳтарин дар ин мавқеъ дониста мешавад. Мавсими оянда низ ӯ дар мавқеъи асосияш мешавад. Лунин эҳтимолан дар захира қарор мегирад ва ё дастаро тобистон тарк хоҳад кард. Мебинем ки ӯ ба чӣ хулосае меояд. Чоргонаи ҳимоя бо бозгашти Давид Алаба аз ҷароҳат иваз мешавад. оё ӯ дар формаи қаблияш боқӣ мемонда бошад ё ин ки не? Дар канори рости ҳимоя Дани Карвахал мешавад. ӯ эҳтимолан капитании дастаро ба ӯҳда мегирад, чун начо тарки даста мекунаду Модрич ҳоло ояндаи равшане надорад. ӯро дар канори рости ҳимоя Лукас Васкес ивазкунанда мешавад ва ҳамзамон имкони омадани Трент аз Энфилд низ вуҷуд дорад. Ягона чизе ки садди роҳи гузариш аст, ин дастпарвари Ливерпул будани ӯ мебошад, вале вақте ки Реал Мадрид ба ту диққат медиҳад, рад карданаш кори осон намешавад. Клоп тарки бошгоҳ кард ва ивазшавиҳои Ливерпул сабаб мешавад ки то ақидаи Трент иваз шавад. Агар ӯ ба Реал Мадрид пайвандад, бешубҳа канори ростро ба ӯ месупоранд. Тарафи чапи ҳимояи даста низ бозингарони доимӣ надорад. Ферлан Менди охири мавсим ба майдон мебаромад, вале хабарҳо ишора мекунанд ки Реал Мадрид ҳамону Алфонсо Девисро харидан мехоҳад. оё ин трансфер амалӣ мешуда бошад? Ки медонад, агар мо ӯро дар Мадрид бинем, пас Менди ба захира гузошта мешавад. Агар не, Менди дар ҳайати асосию ивазкунандааш Франк Гарсия мешавад. Акнун ба ҳимояи марказӣ менигарем. Вақте Анчелоти дар ихтиёр Алаба, Рюдигер ва Милитаоро дошт, ӯ мавсими ҷорӣ бештар ҷуфти Алаба ва Милитаоро истифода мебурд. Аммо чӣ қадар устувор будани Рюдигерро дида, гуфтан мумкин аст ки Алаба дар захира ва Рюдигеру Милитао дар ҳайати асосӣ ҷой мегиранд. Фаромӯш намекунем ки Реал Мадрид ба Лени Райоро диққат дода истодааст. Тобистон харидорӣ кардан мехоҳад. Агар трансфер амалӣ шавад, футболбози 18 сола бояд ки ба системаи даста ворид карда шавад. Мегузарем ба нимаи майдон. Модрич ба назар тобистон тарки бошгоҳ мекунад ва Мбаппе рақами 10-ро хоҳад гирифт. Агар ӯ дар даста боқиам монад, сегонаи нимҳимоя ба назар иваз нахоҳад шуд. Он Чуамени, Валверде ва Беллингем мешавад. Камавинга ивазкунандаи Чуамени хоҳад шуд ва Анчелоти баъди тарки даста кардани Крос мавсими оянда ба Диас ва Арда Гюлер вақти бештари бозиро медиҳад. Бояд ишора шавад ки Валверде қариб дар ҳама бозиҳо ба майдон мебарояд. Новбаста аз чӣ шакл гирифтани ҳайат, Валверде дар системаи Анчелоти ҷои доимӣ хоҳад гирифт. Дар ин бора боз ҳарф хоҳем зад ва акнун ба ҳамлаи асосии Реал Мадрид менигарем. онҳо аллакай Родриго ва Виниро доранд ва Мбаппеву Эндрик дар пай пайвастшавианд. Ба назар ин ҳамлаи беҳтарин дар 10 солаи оянда аст, вале дар бозӣ чихел ҷойгир мешуда бошанд? Суоли асосӣ он аст ки дар канори чап кӣ бозӣ хоҳад кард? Чунки ҳам Мбаппе
ва ҳам Винисиус онҷо бозӣ мекунанд. Вини дар ин мавқеъ беҳтарин дар ҷаҳон аст ва Мбаппе дар марказ ҳам бозӣ кардан метавонад. Ҳамин нам сабаб мешавад ки Вини дар ҷояш монаду Мбаппе каме ба марказ ҳаракат кунад. Родриго дар рост ҳамон қадар кореро мекунад ки Вини дар чап метавонад кунад. Эндрин каблангари марказӣ аст ва 18 сол дорад. Ҷавон будан ва нав ба Аврупо омаданашро ба назар гирифта, гуфтан мумкин аст ки Анчелоти ӯро оҳиста мисли арда ба майдон мебарорад. Хулоса сегунаи ҳамла чунин мешавад: Вини, Мбаппе ва Родриго. Эндрик бошад аз захира ба майдон мебарояд. Брайм Диас ва Арда Гюлер ҳам аз захира баромада метавонанд ки дар канори рости ҳамла бозӣ кунанд. ҷолиб мешавад дидан ки агар Мбаппе мисли одатӣ норозӣ аз бозӣ кардан дар маркази майдон шавад, бо беҳтарин буданаш Вини лоиқи ҳайати захиравӣ нест ва Анчелоти чӣ кор мекарда бошад, ба ақидаи шумо хатти ҳамлаи даста мавсими оянда чихел мешавад? ҳатман фикри худро дар ин бобат дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То бозди дӯстон, хайр.